ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба WhatsApp роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба WhatsApp подлиса кунем. марҳамат, рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷугиёбод гуфтагӣ аст. истиқлол, кӯчаи Қаҳорбек. ами хеле маълумот аст ки шаҳри Ваҳдат, ҷугиёбод, истиқлол, кӯчаи Қаҳорбек. дигарша аз соҳибашон пурсида мегирен. обшим 7 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ, 1 та калидор, ошхона, баня, кухнӣ ва анҷомхона оғул дорад. гирди хона пол ниҳод маҳкам, фақат амин дару тиреза мондагӣ аст. мегӯяд паталокҳош задагӣ аст. ами шукатор монтажу дар тиреза ами се чиз мондагӣ. дига ҳамаш 100% мега об свет дорад. мега баня, кухни ҳамаш, яъне ки ҳамаш пуш ба пуш баробар кардагӣ тайёр аст. фақат амин светча мегзаронем, мисол як дар тиреза мечаспонем. хобсирош намегад сум дар кора мефурӯшем бо нархи 120 000 сомонӣ. бо арзон ам мешавад. ягон вариантҳои алиши дӯстон аст. ягон сечка ёки мошинои ягон Opel Astra ҷам боша мега алиш мекунем болиш сум метане ки ягон навод мошин дорем. вариантҳои худтона пешниҳод кунед. рақамошон дар поини видео аст, кор мекунад. марҳамат, тамос гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Турс дар пеши чилчорчашма гуфтагӣ аст. соҳибшон аз чилчорчашма 100 метр устарак мега соҳибшон рӯпарои ҳамин чилчорчашма. обшим 8 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, 1 та калидор, баня, ошхона дорад. дар пеши хона мегад мактаб аст, мағозам наздик. об свет мега пастяни дорад ки светои моро мега умуман намекушанд, яъне ки пеш вақта ҳозирам вообще мега намекушанд, светош пастяни ҳаст. хона мега сертификат дорад, мега ҳуҷҷатам дорад, ҳамаш қоидави аст. ҳуҷҷатош сатфои сирош мефурӯшад мега бо нархи 90 000 сомонӣ. дӯстон, тоқа вариантҳои сума мегад барои сум дар кора арзон фурӯхтесиян. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, хонаи тайёра ки бо ремонт кардагӣ аст. нигоҳ кунед чӣ хел баня, душуш чӣ хел ремонт кардагӣ. хонаи навсохта ҳамаш омода. дар рақамҳои расмияшон имо WhatsApp пайваст дорад. тоқа одамони харидор ёки занг занед ёки дар ҳамин номерошон, яъне ки WhatsApp имошта нависен. тоқа вариантҳои сум мега ҷои беҳтаринай сум дар кора мега ба ҳамин хотир фурӯхтесиян. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, мошин, мағоза, техника чизе ки барои фурӯхтан набошад, дар WhatsApp имо роя кунед, намихе рекламаш мегузорем. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст. гарадок рӯпарои мактаби 91. якхонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад. 40 квадрати метр. об свет ҳаст. ошхона, баня, кухни, термос, ванна дорад. ремонти хона хуб, беҳтарин ремонт мегад. наздикии мактаб, мағоза, ҳамаи намуд транспорт ин чизо ҳаст. хобсирош намефурӯшад мега бо нархи 288 000 сомонӣ. бародарон, бо арзонам карда мешавад. омада аз пеш бинем хали доминав аст, яъне ки ҷои соз да мега соҳибшон. маълумотои пурра аниқша бо як бор дига аз соҳибашон аниқ карда мегирен. рақамошон ва видеона кор мекунад. хоб дӯстони азиз, тамошобини RAHSH TJ, аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотон гузорен, имконият бошад агар навора подлиса кунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои райони Катасой гуфтагӣ аст. соҳибшон ки тарафҳои ноҳияи Катасой аз Душанбе камтар аз 2 сетр болотар. баъдрон, бо як бор дига аниқ карда гирен. обшим 4 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, 1 та калидор, баня, ошхона, хел чизо аст ки кухни ҳамаш ремонт кардагӣ аст. термос, кондитсионер, телевизор дорад. дарони хонаҳо ремонт кардагӣ, гирди хона маҳкам, об светам ҳаст мега сирошона мефурӯшем.
бо нархи 265,000 сомонӣ. дӯстоне ки нагуфтам ки ҳамин чизи чораи хонаро қатишон метиҳад наметиҳад, инаша худатон аниқ карда гирем, барое ки барои фурӯхтан рекламада нагуфтен як бор дига аниқ гирем. 265,000 сомона бо арзон мешавад. шаҳри Душанбе, райони Катасои. рақамошро вавилон настай кор мекунад. марҳамат, одамоне ки маъқул карда бошанд метавонед сарошона тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатии ҳастаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, шаҳри Бохтар гуфтагӣ ҳастаи, яъне ки дар центр рӯпарӯи литсей, яъне ки литсеи гимназия, дӯстони азиз, гимназия Орёнов, рӯпарӯи гимназияи Нава. Якхонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошина қарор дорад. 36 квадрати метре ки квартира коробкае. дар инҷа об свеча мегузаронанд, яъне ки дар тезаша мечаспонанд, дигар корша худтон мекунед. хона коробка ҳастае, яъне ки хоҳем духонагам када мегиред. доми нав ҳастае ки ҳоли омода нест, фақат коробкаи холӣ ҳастае. сеюм ошина мегӯяд, нархаш арзонае. 160,000 сомонӣ мегӯяд, бо арзон намешавад, яъне ки пеши гимназияи Орёнов, яъне ки тез кривое. ба кадоми шумо гуҷоиш, агар ки маъқул набоша, агар маълумотош кам боша, дар рақамошро наистага ҳастае, пурра маълумотшро мегирен. 36 квадрата 160,000 сомонӣ, хона коробка без ремонт. марҳамат, тамос гирем. хонаи фурӯшии заминӣ ҳастаи баъдрон, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район гуфтагӣ ҳастаи, деҳаи Саробду ориентир, рӯпарӯи табибони, яъне ки Кирм гуфтагӣ ҳастаи соҳибшон. обшин дӯстони азиз, заминашон 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 7 дар хона кардагӣ мега соҳибиш тайёр. ошхона, баня, кухни, дегдонхона, аловхона, обшим ҳамин хел чизо обшим дорад. хона мегӯяд ҷои хуб дар омада аз пешаш бинем мегӯяд, хатиш мегӯяд кухни, гарнитур, ҳамин хел чизошам ҳисоб карда метиҳем. агаротам дорад, ҷои мошинмонӣ, хонаи меҳмонхона, алделни ҳаста, веранд, подвалам хатиш мегӯяд дорад. дарахтони навниҳоли мевадиҳандам шинодагиае. обсвет ҳаст. нархи хонара мегӯяд 300,000 гуфтесиям, бо арзонам мекунем, омада аз пеш бинем мегӯяд, бо арзонам мекунем. ҷои нонпазиам кадагӣ ҳаст, яъне ки тандур чакдор мекунад, ҷои нонпазиам кадагӣ. нархи хона 300,000 сомонӣ, арзонтар мешавад. ба кадоми шумо ки маъқул ҳастад, марҳамат, дар рақамошро наистагӣ тамос гирифта пурра маълумотша фаҳмед гирем. квартираи фурӯшии навбатии ҳастаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар 32 микрорайон гуфтагӣ ҳастаи соҳибшон, рӯи парои бозори фаровон. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот ҳастае. якхонага квартира ҳастае ки дар якум ошина қарор дорад. доми 5 ошинае, дар якумаш қарор дорад, откритии лестницае. 33 квадрати метре, обсвет ҳастае, ошхона, баня, кухни, термис дорад, стиральни машина, ҳамин хел чизо дорад. ремонти хона хуб астае, барои зиндагӣ омода ва тайёр астае, медорен зиндагӣ мекунед. 32 микрорайони шаҳри Душанбе, рӯпарои бозори фаровон гуфтагӣ астаи соҳибшон, ремонти хуб дорад, откритии лестница. бо нархи 230,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо ягон сум арзон мекунем мегӯяд, омада бинед, агар маъқултон шава, яъне ки маслиҳат мекунем. номерошро мегафон астаи кор мекунад, марҳамат, тамос гирен, муомила дорад. шумо тамакарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаи заминӣ ё ки мошин, мағоза, техника, чизе ки набоша барои фурӯхтан, сурат маълумотро кунед, рекламада мегузорем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатии ҳастаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пеши масҷиди меҳкалон гуфтагӣ астаи соҳибшон, кӯчаи Алишери Навоӣ. аз масҷиди меҳкалон мегӯяд то хонара мегӯяд 3 километри ровна мегӯяд роҳ астае. ҳуҷҷатҳои хона 100%. обшин бардон 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ, якта калидор, баня, кухни, ошхона дорад. тарафҳои Душанбе, Ҳуснобод гуфтагӣ астае. аз масҷиди меҳкалон, яъне ки 3 километр обши раҳае, пеши масҷид. хонаи нав бо ғишти пухта кати омода шудааст. хай баъзе корош, яъне ки баъзе ремонтоша худатон мекунед мега соҳибош, яъне ки хона полни худ тайёр неста, нимкола, яъне ки як 90-95% тайёрае. шкатуркадаги дар тирезаи часпондагӣ, монтаж, яъне ки баъзе коро ранг бур ҳамин хел мондагӣ, бо як бор дига аниқ карда гирем ки ин суратҳои каинаш бошад, барое ки нагуфтиянд. нархи хонара мегӯяд 228,000 сомонӣ гуфтесиянд, бо арзонам мешавад. номерошро мегафона, ба кадомитон маъқулай, марҳамат, тамос гирем.
квартираи фурӯшии навбатии сабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар кожзавод гуфтагӣ аст тарафи южни перекрёсткаи южни да мега соҳибшун кожзавод мегад амихел маълумотои пурраш. хоб духонага квартира сабадрон ки дар дуюм ошёна қарор дорад доми 4 ошёна ки дар дуюмаш қарор дорад 34 квадрати метр обсвет ҳастай ошхона баня кухни термиз телевизор кондиционер ванна ҳамаш отдельно аст ки хона ремонти содаста мега доми кирпичный доми панелни ҳамин хел чизо маълумотои дӯстони азиз. лаби роҳа мега пеши перекрёсткаи южнида қарор дорад яъне ки южнигоҳ. хоб дӯстон хай чӣ маълумотое ки мо ба шумо пешкаш кардем ҷоиште ки нафаҳмед аз соҳибашон аниқ карда мегирем. нархи квартира бардор 340 000 сомонӣ гуфтесиян бо арзонам мешавад мегад омада бинена ки нархи квартира ҳамин хел гуфтесиян 340 000 сомонӣ. номерошо мегафона ба кадомитон дар кура тамос гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии сабадрон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи уртабаз гуфтагӣ ҳастай соҳибшун шаҳри ҳисор деҳаи уртабаз наздикии мактаб. обшим хай масоҳати заминашро майдатар донад ки 2 сотиқ замине ки 3 дар хона якта ошхона кухни дорад. хона хай заминаш хело майда ки 2 сотиқ замине 3 дар хона кардагӣ тайёр средни ремонт дорад барои зиндагӣ мешавад обсудасай наздикии мактаба мегад лаби канал амихел маълумот ҳастай. нархи хона арзона ки 65 000 сомонӣ гуфтесиян бо арзона мешавад шаҳри ҳисор шаҳраки шарорат деҳаи уртабоз гуфтагӣ ҳастай соҳибшун яъне ки хона хай хело майдаи замин шо инам хеле хело майдатар аст ки барои хай агар ба шумо маъқул нархш арзона 65 000 сомонӣ. номерошо мегафона ба кадомитон маъқулай сирошон тамос гиред ки дар номерошон смс нависем. квартираи фурӯшии навбатии сабадрон инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои ваени гарадок гуфтагӣ аст кӯчаи айнӣ ваени гарадок айнӣ гуфтагӣ аст маълумотои пурраш ҳаминай. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 44 квадрати метр ки обсвет ҳастай ошхона баня кухни термиз ванна яъне ки спални дорад. ремонти хона хуб аст барои зиндагӣ 100% мешавад. духонага квартира дуюм ошӯна инам хали домдай 44 квадрати метрай. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ мега нархша бо арзонам мешавад мегад трезахуш аз пушт мега решетка гирифтагӣ лаби роҳа мегад мағоза аптека наздик. хоб баъдро агар кадом маълумотеш агар ба шумо камбудӣ боша агар нафаҳмида бошен на рақамошон тиселе марамат занг зада пурра маълумотша аз соҳибашон худатон гирем. хонаи фурӯшии заминии навбатии сабадрон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа дар деҳаи заргар бадрон шаҳри бохтар дар деҳаи заргар аз заргар як 20 километр устарак мешавад ки ҳамин хонаи майдаи хурд. обшим 2 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр якта калидор баня кухни аловхона дорад. хона ремонтуш хай средняя хонаҳои советская баъдро гирдаш маҳкам аст обсвет дорад. нархи хона мегад 70 000 сомонӣ бо арзона мешавад яъне ки дӯстон ҳамина мегад 2 сотиқи ровна неста мегад 1.5 сотиқ мегад ровна замин аста мегад не ки 2 сотиқ ҳисоб кардиян соҳибшон ҳамин хел 1.5 мегад зиёдтарай 3 дар хонаи времекада нархаш 70 000 сомонӣ ки бо арзон мешавад. нигоҳ кунед чӣ хел хонаи арзонак ба кадомитон ки агар аз ҳамин территория дар курай аз территорияи заргари шаҳри бохтар 70 000 сомонӣ нархаш. номерошро мегафона ба кадомитон ки маъқулай занг занед. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.